салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст анами намуд глянсви эпеко омадагиай беҳад серсангак материалошонам аҷоибот хушрӯ. Нархошон духтаро 250 сомонӣ 350 будан духтаро я хелеш ҳастай бу 250 кам сангтара иншам духтаро иш серсанга 250 сомон ҳоз ма расветкоша нишон метиюм биден духтаро нашо доставка дар рӯи ватсапи рӯи экран ба дада бинависен духтарако доставка қатиям духтарако бурома доставка ҳам ба шаҳрои Россия ҳам дохили Тоҷикистон дорем духтаро. Духтарако ранги зарда бинен чихе хушрӯай. И рангишда ма гап надорам аҷоиботи фасони бад. Ина духтарако хушрӯйма. Хоҳишмандо WhatsApp да нависен нашо доставка фақат WhatsApp қати кор мекунам. Ина бо кабучам ҳаста духтарако. Телефони ма дароз гап рангиш камтар дига хиромад. Ана камтар дур кадам хушрӯтар омадак. Ирам ҳамчунин духтаро нархиш 250 сомони нархи донашай. Касе айсета зиёд мега духтаро нархи оптоя моз мегум 230 сомони мешавад. Айсета зиёд мегирифтаги ода духтарако. Духтарако ина бо як ранги зарди фасони дигар ирам ҳамчунин духтаро 3 метрш 250 сомони нархи як донашай нархи оптовиам гап задам духтаро касе успет кад харидорӣ кард духтарако ҳастай то ягон ҳафтара шодим борому мемона ёро медонӣ ки ай тараф мебе ай як тараф дига тамом мешавад. Ина бо ранги гразнорозови баланд духтарако я борами таги материала нишон тием нигоҳ кунед духтаро тагаш чихе хушрӯй таг рӯ қариб ки баъзе вақт фарқам намекунӣ материалаш беҳад хушрӯй бадай метонен ки тарафша бенигин кунед. Ина духтарако ранги серин ки ишам аҷоиб хушрӯак ирам ҳамчунин 250 сомони ба духтаро бо як ранги красивай дига омада нигоҳ кунен салативи мешада салативи духтарако қариб киртай хидимда монанд духтарако духтарако ина гразнорозови баланд ишам аҷоибот хушрӯ бо сангои хамелеони сафед духтарако ҳам сафеда ҳам зарда ирам ҳамчунин нархиш 250 сомонак глянсови ипек духтарако духтарако бо як ранги розови пастакак аҷоиб фасони бад барои духтарако ёш беҳади бад хушрӯай ирам ҳамчунин духтаро 250 сомонак нархи як донаш оптови нарха гуфтагим духтаро доставка ба тамоми шаҳрои Россия дохили Тоҷикистон дорем нашо доставка душанбе бисёриятон мепурсанд духтаро доставка душанбе мон духтарако 20 сомонай духтарако бо нигоҳ кунен як ранги фасони купра ипеки дига омадаи дизайнери сер сангак духтаро нархи ин 350 сомони дига ранги чихе фасонай باز با یک رنگ دیگر رو نشان میتیم ببینید ایشم عجیب بود خوشرو هم همچنین 350 سوم نه بیروز آویش دختره کو духтарако нигоҳ кунед ин намуд бо итальянский материалои дизайнери аҷоибот хушрӯ нархи ирам ҳамчунин 350 сомон ина бо бирӯзови дора сабзи талха дора тёмно-симни дора духтарако ишам ҳам хеле дасангай дарасетка санг дора дидем духтарако бо як ранги дигараш ишам аҷоиб фасон мана сер сангам духтаро ҳамаи гилашда духтарако санг дора хайра нишон додем ёрам 350 сомон не ёрам 350 духтарако нигоҳ кунед мама бо як ранги дигар инам ҳамчунин 350 сомон хай ёра дина навор карда будем дида будем ём аҷоибот серсанга ём 350 тёмно-симни